Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои доинги гилмайдаи бенигина нишон диҳам. Бисёр вақт мепурсиданд ки бенигӣ нишон диҳед. Марҳамат, имрӯзам хеле имконият шид ва ҳозир барои шумо анами намуд дора пешниҳод мекунем. Марҳамат бинед. Анамино донада 75 сомон. Бенигин доинги тозаян. Касе ки опт мегирад бо арзонтарак меша. Ино арзон шудиянд, дӯстони азиз, паплино, барое ки ино бенигинаш 90 сомон буд. ҳозир 75 сомонӣ. ина беҳтаринош метавонед интихоб кунед. Аз ҳар якташ чандтаи рангай, чандтаи гилай, ина так ба так ҳамаш амино паплинои бенигинанд. кадоми шумо ки дар кор бошад, дар WhatsApp нависед, доставкара мефаҳмонам. Мо ба Русия тариқи почта равон мекунем. бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа меравад. нархи доставка 10 кило бор 490 сомон мешавад. ина марҳамат, иҷада бинед. кабуташ ҳастай, сабз ҳастай, ҳар хела ҳастай. ина ҳозир нигиндорушам як навор карда нишон метиҳам ҷудогона. хоҳед аз нигиндорош гиред, хоҳед аз бенигино. хулос беҳтарин доингоян. ина меоям намхелан доинган. ина марҳамат, ҳамаш доинги бенигин. касое ки пурсон шуда будед, метавонед амин навора тамошо карда суратша гиред, равон кунед, кадомеш ки маъқул мешава. инҷа тигришам ҳаст. хулос кадомеш ки дар кор боша нависед, дӯстони азиз. доставкара мефаҳмонам. беҳад гулои хушрӯ бо нархи дастрас.